ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали Саодо ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, ҳама каса хубен? имрӯз 13 феврали соли 2025 6 дона хона рӯй кардан. тоқи тамошо кунен. навор кӯтоҳакай, не ки хонаҳои арзонай, тоқи тамошо кунен. барои реклама рақамҳои 99 97 ахириш ватсапи мо ҳай. чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша, аз ҷумла замин, мошин, хона, квартира, чизе боша дар ватсап рӯй кунен. дар ютуб, тикток, инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта савдо карда метавонед дӯстон. вақте видео рӯй карден, адресоша пра рӯй кунед дӯстон, ёки замин ёки квартира. баъд ҳамун нархҳое ки мемонен дӯстон, як придумати соз кунен, баъд мода рӯй кунен. худо хоҳад хонаҳое ки мақсад ба нархошон арзанда ва ё худо хоҳад савдо мешавад дӯстон. наворда лайк монен, дар канали Саодо ТВ подписатсия кунен. ман навора сар мекунам, шумо навора тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саодо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон рӯй кунед бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ рӯйкаагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. хоб духонага обши ба балконш мега 61 метри квадратия ёкенака 250 000 меган. арзонаш мондан ки савдо карда шавад срочна. и ремонт табинем бачакои азиз, шумо дар 250 000 бихарен, агар темболи боз обши 61 метри квадратия абача ремонт таби. Ленский район дар эрму мега назди МБТ. аз бозори Сафина 600 или 700 метр боло. назди хона мактаб Садиқ Балнеса ҳастай. хона сексия дар дуюм этаж қарор дорад, бо баъзе чизҳояш мефурӯшем мега. хоб документо ҳастай. обши ба ғайр аз балконш мега 34 метри квадратӣ. хоб документ ҳастай. муомилаи создора об соат қатӣ рӯзушта 6-7 соат омия свет ҳастай. документо 100% ҳай. хулас боз маълумоти бештар рақамҳои дастӣ ахираш 695 ёки рақамҳои ватсап ахираш 54 мондагиан дӯстон. маълумоти праша занг безанен. меган аз канали Саодо ТВ гирифтам, худо хоҳад муомилаи осон мекунам. ин хонаҳое мебинен дӯстон, бовар мекунен иншоалло ино савдо мешавад, чунки тамошобинои Саодо ТВ ҳам бисёрай. шумораи хонахаро дар канали мо бениҳоят бисёрай. талабото бисёр ҳастанд, ба ҳам худи бисёртар роҳимон мекунанд ва мо реклама карда фурӯшта мегузорем. но гуфтанам монда ки хонаҳое ки мисол арзанда ба нархошон ҳастанд ва ё савдо мешаванд, ба ҳам худи вақти хона рӯй карден, ҳамун нархоша мисол ҳавоӣ намонен ки намераванд. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. анаи хона дар ноҳияи Лахш, деҳаи Чоршул, ҷамоати Муксу бале. нархша мега 20 000 сомонӣ мегем. адресоша гӯш кунен. ду хона дорои 12 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои ватсап ахираш 677. об мега 40 метр дуртар аз хона. калодесай. ин свет дора. хонаи ма документ ягон намуд надорад, чунки дар ин деҳае ки мо зиндагӣ мекунем мега ягон хона документ надорад, даже сертификатам надорад. мардуми ҳамин маҳалла, территория ҳами ҳастаи нафарое ки зиндагӣ мекунанд, мақсад худошон боз мефаҳманд. 20 000 сомонӣ мега. кадомитон мехарен, инам ҳарамат варианти соз. 12 сотиқ, ду хона,
20,000 сомонӣ. хоб лайку рамонен, ами канали Саудо ТВ да подписат сакнен, мо да хонаҳои арзон бисёр рӯй мекунам. баъдан шумо да смс мерава навор кардем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан ки дорои 4 комната, масоҳати 14 сотиқ замин. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Ислом Эшонов мега. хоб нархша мега 700,000 сомон мегем. рақамҳои дастии WhatsApp да занг бизанен. об дора, свет дора. адресора гӯш кунен дӯстон. об дора, свет дора. хона девори лоӣ мега. хона обши 6/12. мактаб астай, беморхона дора, масҷид дора, аптека дора. ҳуҷҷатҳо ҳамаш астай. иншоаллоҳ ремонти хона 80 или 90% ҳай. кредит наметем, неки алиши бахшиш, неки замини холишам мефурӯшем меган. нашоти масъала акада занг занен дӯстон азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навбаҳор, дорои 6 сотиқ замин ва дорои 3 ҳуҷра. нигоҳ кунен ҳавлира. агаро табинен ҳавли стяжка бисмилло гуфта хона да дохил мешем. нигоҳ кунен ҳавлира. анаи калидор. хоб 350,000 сомон нарх. рақамҳои дастӣ или WhatsApp дар рӯи экран мондем. ба тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад дар ҳол. хоб мактаб, мағоза наздик, масҷид дуртарак, анҷомхона, аловхона, ошхона ҳама ҳастай савдо мешавад. нигоҳ кунед хонаҳора дорои 3 ҳуҷраи ремонти замонавӣ кардагӣ. маълумоти пурра метавонен занг бизанен. хоб як савол, шумо лайки чандума заден ва чӣ қадар мешавад ки Саудо ТВ-ра тамошо мекунен? хоб нашоти масъала фикротона дар аму комментария нависонда монен, бо беҳтарин мешавад. ин хонара агар бихарен 350 та рақамоша мондем дар таги нархи хона занг бизанен дӯстон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. ҳамирӯза навор бовар кунен, хонаҳои зур рӯй мекардан, бо нархҳои арзон рӯй мекардан. боз ҳамаша видео қати рӯй кардан. нигоҳ кунен да, ҳамин хеле видео навор карда рӯй кунен хонаҳотона. ноҳияи Рӯдакӣ, Истиқлол 2, фабрика Истиқлол 2 мега. дорои 4 хона, масоҳати 3 сотиқ замин, нарх 230,000 сомон. 2 та рақами дастӣ, 1 то рақами WhatsApp ки ахираш 9999 занг занед. коробкаи холиай, гирдиш забор гирифтагиай тайёрай. ҳамсояҳо об доранд, мо набировардем. леки ҳамсояҳо доранд, ба бурорӣ мешава ширинар, кадомит мехарӣ. пеши хонада метпункай мега. аптека ҳастай. алиши вариантура мебинем акаҷон мега. ина дӯстон, марамат занг бизанен, ҳамроҳи соҳибмулк масиҳат кунен, бихаренаш. 230,000 сомонӣ. марамат успет карда барем бигиренаш. хоб баъдан 1-2 комментарияра хондем. мега ки Саудо ТВ барои чӣ хонаҳора беҳад қиммат мемонӣ? дӯстони азиз, ин хонаҳора ман намемонам. ин хонаҳо аз соҳибошай. ба ҳамун хотир ҳамун одамое ки ҳамихеле комментария менависен, мисол як бор фикр куненда, ҳамин шумо вақти ма дар хона рӯй кардан, хонатон 350,000 ай. ҳамонро ма чӣ хел мегирем 180,000-аш мемонам. ба ҳамун хотир дӯстон як фикр кунен. мақсади хонаҳое ки рӯй мекунанд аймон нест ку аз ҳамин соҳибмулкҳо ай. ин ҳамин яка рӯй кард 230,000, ҳаминра ма ёки 350 ёки 120 та монда наметавонам ку. ба ҳамин хотир худошона занг бизанен, нашоти адресҳои пурра бигирем. боз оиди хона 2 рақами дастӣ, 1 рақами WhatsApp гузоштан занг занен масъала кунен. ҳамин проекти фасони хушруқатиай муомила кунен, маъқул боша бигиренаш.
мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи боғ, назди ЖБИ, дорои 2 сотиқ замин масоҳат ва 3 ҳуҷра, мактаб масҷид наздикай, 240 000 сомон нарх. хоб рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапша гузоштем. хона ба район қарибай, ҳамин 200 метр ба района. ҳоҷатхона баня ҳамаш ҳастай, хона тайёрай, мактаб, садик, мағоза, аптека ҳамаш наздикай. конкретно харидор бошӣ, агар ина занг биза, боз ягончи муомилаи созам карда мешавад. хуб, тамошо кунен. 240 тада фикр мекунем ки ҳамин қахона метан. дӯстони азиз, ремонтҳои хушрӯ кардагӣ, ҷои зур, ҷои обод, боз чихеле ки соҳибмулк қайд кард, мактаб, масҷид, аптекаву ино ҳама наздик будааст. хулас фикр мекунем ки занг бизанем назди ЖБИ, ҳамадонӣ, деҳаи боғ. маълумоти пурра занг бизанем дӯстони азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.